Бердимуҳаммедов ба Сарқонун тағйирот медарорад. Тоҷикистон ҷойи 133 дар ҷаҳон оиди суръати интернети мобилӣ. O'zbekiston минбаъд ҳама бояд дар мазҳаби ҳанафӣ бошад. Президентҳои собиқи Туркманистон минбаъд аъзоёни якумраи халқ маслиҳатии палатаи болоии парлумони дупалатагӣ хоҳанд шуд, ки дар ин кишвар пас аз ислоҳоти мақомоти қонунгузорӣ таъсис дода мешавад. пешниҳодҳои мазкур дар лоиҳаи тағйироти конститутсионӣ, ки Оҷонсии давлати ахбори Туркманистон санаи 24 феврал нашр кардааст, мавҷуданд. тибқи лоиҳа, ҳар як собиқ президент пас аз тарк кардани мансаб, агар ӯ аз ин ҳуқуқ бо ихтиёри худ даст накашад, узви халқ маслиҳатӣ шуда метавонад. қаблан дар Сарқонуни Туркманистон сарнавишти президентҳои собиқ умуман зикр карда нашудааст. дар лоиҳаи таҳрири нави Сарқонун гуфта шудааст, ки дар вақти иҷро карда натавонистани вазифаи президентӣ, вазифаи мазкурро бояд сардори халқ маслиҳатӣ иҷро намояд. ёдрас бояд кард, ки ворид кардани чунин тағйирот ба сарқонуни кишвар барои режимҳои диктатории давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил воқеан мӯд шудааст. Қазақстан Республикасының Конституциясы мен заңдарын қатаң сақтауға. Масалан, собиқ президенти Қазоқистон Нурсултон Назарбоев расман дар соли 2019 истеъфо дод. дар асл қудратро дар кишвар нигоҳ дошта, ҳамчун раиси шӯрои амният ва гӯёнпешвои миллат боқӣ монд. ба боварии мардум ва ба мақоми вакили халқ ноил шуданатон. Президенти Тоҷикистон Раҳмон низ айнан ҳамин корро карда, дар соли 2016 кафолати дахлнопазирӣ ва мақоми пешвои миллатро соҳиб гардид. Движение к этой цели, уважаемые коллеги, возможно только при активности. ва дар ниҳоят яке аз намунаҳои охирин муроҷиати президенти Русия Путин ба Маҷлиси федералӣ мебошад, ки ба ақидаи коршиносон барои нигоҳ доштани қудрати худ пас аз соли 2024 чунин мувофиқкуниро ба нақша гирифт ва ин кор танҳо тавассути мақомоти шӯрои давлатӣ ба нақша гирифта шудааст. Вынести на обсуждение ряд конституционных поправок, которые считаю вполне обоснованными. Чувство, будто мы равняемся на такие страны, как Туркменистан, Северная Корея, африканские страны, в которых интернет стоит очень дорого. Суръати интернет дар Тоҷикистон аз ҳама пасттарин дар минтақа боқӣ мемонад. тибқи рӯйхати навшудаи Speed Test Global Index оиди суръати интернет, мутобиқи моҳи январи соли 2020 мавқеи Тоҷикистон ба як сатр поён рафтааст. дар рейтинги навшуда оиди суръати интернети мобилӣ, Тоҷикистон бо суръати боркашӣ 8/198 мегабит сония ва зеркашӣ 5/104 мегабит сония дар миёни 140 кишвар дар ҷойи 133-ум қарор дорад. аз ҳама бадтарин дар рӯйхат кишвари Фаластин аст, ки суръати боргирии интернет дар он ҷо 6/143 мегабит сония ва зеркашии 2/116 мегабит сония ташкил медиҳад. ёдрас мекунем, ки чунин вазъият дар Туркманистон низ ба назар мерасад. дар он ҷо мисли Тоҷикистон интернети мобилӣ хеле гарон ва суст мебошад. айни ҳол дар Тоҷикистон зиёда аз 3 миллион муштариёни шабакаҳои интернетӣ мавҷуд буда, зиёда аз 80% онҳо ҳадафмандона ё ғайриихтиёр тавассути ба ақидаи мушоҳидон, ҳам мақомоти Тоҷикистон ва ҳам мақомоти Туркманистон нархи интернетро қасдан баланд мебардоранд ва суръати алоқаро паст мекунанд, то дастрасии иттилоот ба мардум маҳдуд гардад. азбаски интернет ягона манбаи пайдо кардани маълумоти саҳеҳ дар ин кишварҳост ва чуноне ки таҷриба нишон медиҳад, имрӯз шабакаи алоқаи ҷаҳонӣ сабаби василае шудааст, ки ба фаъолшавии инқилобҳои оммавӣ алайҳи режимҳои ҳукмравоӣ ва ҳокимҳои диктатор табдил ёфтааст. ҳукумати O'zbekiston дар муборизаи худ бо ислом дар паси мазҳаби ҳанафӣ пинҳон мешавад. аз боло ба мо супориш доданд, ки дар ин мавзӯъ муҳокимаҳои фаҳмондадиҳӣ ташкил намоем. ман ба шумо мегӯям, ки ҳама бояд мазҳаби эътирофшудаи ҳанафиро риоя кунанд. агар шумо ба хубӣ дарк накунед, пас онҳо шуморо бо роҳи бад мефаҳмонанд. шумо дар ҷойҳое хоҳед шуд, ки дар он ҷо шароити гузоштани намоз надорад ва умуман ба намозгузорӣ иҷозат намедиҳанд. иброз дошт дар хутбааш имоми масҷид Исҳоқ Муҳаммад.
Biz imom xatiblarga topshiriq bo'lyapti. Imomlar айни замон дар тамоми масҷидҳо назорати видеоӣ бурда мешавад. Ба мо гуфтанд, агар касе ба пайравии мазҳаби суннатии ҳанафӣ дар кишвари мо розӣ шудан нахоҳад, барои гузаронидани намоз эътироз дошта бошад, пас мо бо онҳо сару кор хоҳем кард ва ин таҳдид нест. ҳар коре ки шумо дар масҷид мекунед ва мегӯед, зери назорат аст, гуфт имом. имом ҳамаи намозгузоронро ҳушдор дод, ки ин талаботи роҳбарияти олии ҷумҳурии Ӯзбекистон мебошад. Инчунин нусхаи ҳуҷҷати дахлдорӣ ки қарори ҳукуматро дар бар мегирад, дар бахши фейсбуки Ӯзбекистон паҳн гардид. бояд қайд кард, ки мақомоти Тоҷикистон низ услуби ҳаммонандро истифода мебарад, ки пас аз эълони соли 2009 ҳамчун соли имоми Абу Ҳанифа, режими кунунӣ муборизаро алайҳи ҳама намуди зуҳуроти ислом тақвият бахшидааст, ки падидаи мазкур то ба имрӯз идома дорад.